Якумин Мерседес дар мошинбозори Душанбе. Тамошо кунед боварӣ дорӯи мошин барои ҳаматона маъқул мешавад. Мошин бениҳоят састаяниш зури бадай. Ҳама омадани мошинро тамошо кардан ва ҳаловат буданд. фикротона бинависонед дар ҳамин нарх меарзад ё ин ки неа. саломат бошед. дар навор яктаи лайка мегзарем ба тамошои видео. دیدست که برای کسلی های زنانه، برای داولین، برای ترامپ یعنی خون پایین توزه میکنه، ساخر دیابت، برای کسلی های قند داره، همچنین برای جگر و پروستاتیت، برای گرده، برای که تست پیشاب میکنه، گردهاتون در میکنه یا سنگ داره، همچنین برای ژلودک چخل دیدست ژلود که کدام یاز و یکم اوقات سختی میخوره، همچنین الهده основной چهار ویتامین و ریبن ژیر که تیار شدگی برای ایمونیته میبرده و امگا برای زرنی چشم میتونه زکاس کنه، زرنی چشم روشن میکنه و масла ва капсулаи 4 витамин. Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми подписчикони канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. Инҷо чхеле ки шумо дида истодед магазини авто аксессуари канали Автолайф кушода шидагиай бародаро, тамоми молҳои ороиширо ай мошиниро дорем. Чхолтон дар кор мешавад, поликои оригинал, тамоми бигем ҳамин чизе ки дар кори мошинида бигем ҳастай, лампочкаи ксенон, дигар чизое ки мошинро яъне базеб мекунанд ҳастай. ҳатто доставка барои подписчикои канал 90% тамошобинои мо аз Россия ки ҳастанд, шумо метавонед доставка кунед ва доставка барои шуморо беплай. хулоса номерои ма дар рӯи экран мешавад, метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. боз як магазин ахшо сиёмка мекунем, метавонед чхолоро бинед, палатка, дигар молҳое ки барои шумо дар кор аст. Марамат бародарон, мерседесои ҷелои 350 солои навтараш дизелай 2016 сол, объем 3.5 дизел, хуб расходуш камай, хуб 5 та камера. ӯзам аҷо шахшу ва навор мегирам бародаро тамошо кунем. мошинча дар бозор яктай падзакас овардагани бародароне. светчам хеле свети гизалай. тонировка кардагӣ маромат як обогрев лифт, автопилот, бобина монитор, поле наворот старстов, охлаждение, массаж, потолок с панорамой. Нормально я хафон беру, чорматик. нақша бародаро 500 сомон меган. номеро бародаро мемонем, занг бизанен, харидор бошен, бо бештар маълумот бигирен. муомилаи дорад, состояние мошин беҳтарин ай. номеро телефонаш 900 00 66 82. мисол бо наҷа вин коди мошинам ҳастай, барои проверка метавонем проверка кунем. марамат Opel Zafira солош 2009 бародаро, объем 1.8 вагон, свечахай хитон дидистем, бензин, 4 баллон нав. салон шамуз як мегирем, тамошо мекунем. 14 электропакет, 24000 пробег дора. механика коробкаш, кондиционер, DVD,
салон тоза. маҳкам шави дарошам сӯза. Ина. نود هزار سومونی نرخش. номеро карам мемонам занг бизанем бештар маълумот мегирем. марамад як гаи тарафам тамошош кунем. ира чанд сум гуфти ака? номерош 65 638 98 марамад 2006 сол Opel Zafira ишан объем 1.8 бензин растамош кашидагия светчам қайхтон дидесем бардаро светошан светои бад нест хадавоян светои зур дароша маҳкам кардия эра дар шави какая салон шав гирем наёма клитеш чанд сумаи чанд сум я соҳибиш нест рӯзгавон наёмада ана дароша маҳкама марамад Toyota Avensis соли 2006 вагон объем 1.8 ина дискои простой 4 баллонош навай салона тамошо кунем барбаро дарош электропакет салафан задаги ама механик кондиционер печкаш ҳамаш кор мекунад онаи монторчаш ручное бензин ира чанд гуфтеси ака? 90,000 хуб 658 638 алиши вариант ҳаст? фақат шумо хуб марамай набояк Zafira дигаам бародараш соли 2006 1.8 яно 1.8 бензин вагонашам свеча хехтун дидустем пробег 171,000 механика рука 6 скорс хобина потолоки мисол лифта потолок панорама автомати мисол рӯй мешам маҳкамашам объем 2 1.8 буда даиҷа 2 директ карда ира чанд сум гуфти ака Zafira чанд сум гуфти Zafira 90,000
6 تا 5 6 تا 38 زنگ بزنین بیشتر معلومات بگیرید. مرحمت برادرو مرسدس جلوی 350 دیزل سالش 2016 расход экономичный. Озамаҷу шахшу манавр мегӯяд тамошо кунен. Мошинча беяд состоянияш дури бадай. Марҳамат, як салом шамонед. салом ҳамватанони азиз, инҷо магазини олами чихолҳо аз магазини Автолайф аст. тамоми намуди чихолҳоро дорем бо нархи арзон, аз он ҷумла барои подписчикои канали Автолайф ва подписчикои канали АвтоТЖ. номерҳои ватсапи мо ҳастанд. кадом намуди чихоле ки барои шуморо маъқул мешавад муроҷиат намоед ва мо барои шуморо омода мекунем ва равон мекунем. доставка бепул аст. бародарое ки мисол шумо дар Россия ҳастен, барои падару ёру бародари шумо дар кор ҳастанд, мешавад ки шумо ҳамон Россияам заказ кунем, мо барои ба хонаҳои шуморо мисол равонаш мекунем. масъалаи доставка бепула ягон проблема нест. доставка танҳо бародаро ба тамоми шаҳрҳо ноҳияҳои Тоҷикистона дорем ва бисёри бародаро мегӯянд ки Москва равон мекунем. айни ҳол Москва равон карда наметавонем ва дигар тамоми шаҳри ноҳияҳои Тоҷикистон равон мекунем. тамошо кунед, нархҳо дастрас аст. поликои оригинал, чихолҳои оригинал дар ин навор барои шуморо ҳастанд. саломат бошед.